ҳамду сано ба парвардигор ва дуруди бепоён ба паёмбари охирзамон муҳаммад ибни абдулло алай лт всалм дарси дувоздаҳум чилу якум шафоате ки аллоҳ таоло барои уммати ислом нигоҳ медорад ҳақ аст ки тавре ки дар осор ва ривоятҳои он паомбар с вм омадааст чилудуҳум мисоқу паймони аллоҳ таоло аз одам алайсалом ва фарзандонаш гирифтааст ҳақ аст яъне шафоати пайомбар и о вам чанд нав мебошад ки бузургтаринаш шафоати паомбар и вм барои аҳли қиёмат рӯзи ҳисоби китоб ки ало таоло миёни бандагонаш қазоват намояд аз ин рӯ аллоҳ таоло ба паёмбараш мегӯяд шафоат кун шафоатат қабул мегардад ва ин шафоати пайғомбар м бе ягон шаку шубҳа собит аст ва ҳаққу рост мебошад пайғомбар с ам барои шахсон ва қавмҳои зерин шафоат менамоянд якум касоне ки амали нек ва бадашон баробар бошад дуввум қавмҳое ки маҳкум ба даромадани дузах гардиданд ки бо шафоати пағомбар м ба дузах намедароянд севум гурӯҳе ки бо шафоати пайомбар сали ал ал всалам беҳисоби китоб ба биҳишт медароянд чҳорум ба шафоати паомбар м азоби бандагон сабук гардонда мешавад панҷум шафоати пағомбар и м ба ҷамии муъминон барои даромадан ба биҳишт шашум ба шафоати пағомбар м тамоми умматашон ки гирифтори гуноҳони кабира шудаанд аз дузах бароварда мешаванд тамоми навъҳои шафоати пайғамбар и о валам аз ривоятҳои саҳеҳ собит гардидааст ба як шаҳт ки агар аллоҳ таоло иҷозат диҳад чӣ тавре ки аллоҳ таоло дар ояти зерин фармудааст бигӯ шафоати ҳама халқон бо аллоҳ аст за ва шафоати касе ки ҷуз он ки аллоҳ таоло ба ӯ изни шафоат додааст судманд нест чилу дуҳм мисоқи парвардигор ин ҳамон паймонест ки алло таоло аз одам ла салом ва фарзандонаш гирифт вақте ки пӯшти одам ала лом ро бо даст мас кард аз онҳо чунин паймоне гирифтааст ки ман парвардигори шумоям ва фармуд то онҳо барои ин амр гувоҳӣ диҳанд ва ин паймонро паймони нахустин гӯянд алло таоло мефармояд ва ба ёд ор ҳангоме ки парвардигори ту аз пӯшти фарзандони одам зуррияи онҳоро баргирифт ва онҳоро ба худ гувоҳ сохт ки оё ман парвардигори шумо нестам ҳама гуфтанд бале мо ба парвардигории ту гувоҳӣ медиҳем хулоса шафоати пайғамбар и о м барои умматашон ҳақ аст ва паймони нахустини алло таоло бо одам ва фарзандонаш низ حق می